салом дуруд ба шумо. то ин ҷониб мо барои шумо каломуллоҳ ва тарҷумаро яъне 3 бар 1 барои шумо тавсия медодем ва имрӯз барои шумо Қуръони Карим тафсири осонбаён. ин Қуръони муборак дар Мадинаи Мунаввара чоп шуда, мисли номаш бисёр осон баён карда шудааст. яъне сура дар куҷо нозил шудааст ва чанд то оят дорад, барои шумо кушоду равшан мефаҳмонад. масалан мегирем сураи Фотиҳа дар Макка нозил шудааст ва аз 7 оят иборат аст. ба номи Худованди бахшанда ва меҳрубон, ин сураро сураи Фотиҳа меноманд, зеро ифтитоҳи Қуръони азим аз ин сура оғоз мешавад. яъне 2 бар 1 ҳам ба арабӣ, ҳам тафсираш ба тоҷикӣ барои шумо. марҳамат.